Дар модели навай навомадаги байну ё бо резин дора ранги ду шиша метова 5-6 намуд дизайн дора модели хушрӯа бисёр одам ҳамин чиза сарфа намекунад ягон ёру рафиқш ягон кас хафа меша мегӯяд ай фалон ҷодара ин қадар гирифтем ай фалон ҷо ин қадар краскаи холӣ эмал не дар мобайни дизайн омадаги мақсад дари шишагиам дора бешишаам дора лепкаи навбуромаде ки охирон буромадаги намеояд барои кафеу ресторану мақсад хонаи чӣ мегӯянд корхонау чизо мақсад ё дарои хушрӯ мебиёяд ин дар дари хайтек ном дора ё хайтекҳо мақсад бисёри одамҳо дар тоҷикистон медонанд ки ё чӯби тоза беларускиян ия любителиш бисёри бадай вақта дар бораи дарои д яъне ки баландишон д гап задем аки мо ба дарои 220 расидем размерҳошон 60 ба 220 70 ба 220 80 ба 220 ин дар дари 3D ном дора бо патроудар дорам аз анаи намуд се нарх дорем мо ҳама қади талшина шадида дига намудай инаи ду резин қафош қади се резин и ойнадору бе ойна дорад ки ман нишон додам 86 ба 25 96 ба 25 120 ба 25 ҳама дари хадавой гӯем чиста дари расискиян анаи бародаро дизайнеш навай дизайни навбуромадаги чикаи матни сиёҳ қисми дарунаш дари аслит модели аз фирмаи мо мақсад беҳад як клиентош бисёрам рисункаи иҷаш сиёҳ меса иҷаш сери мешавад 120 ба 25 130 ба 220 130 ба 240 дора салому алайкум бародаро бинед бисёр аз шумо мепурсад ки дар тарафи зарафшон магазини оптови олами дарҳо дар киҷояй бине бародаро аз он тараф масҷиди меҳкалон ана инҷа рӯ ба рӯи мағозаи мо саянка аз он тараф бозорчаи зарафшон маҳз магазини мо дар байни ҳамё қарор дорад инем инҷа олами дарҳои граф люкс мағозаи мо дар ҳамҷа қарор дорад ин дар модели навай навомадаги 1550 сомон де лепкаш навбуромада яъне ки иё лепкаҳои пешинаян ин лепкаи навбуромада лепкаш ба корпуси чизиш қариб ровна мешавада баробарда лепкашам ба зеба ин навбуромадаги модели навай 1550 сомон се ранг дора барои ремонтҳои навбуромад неоклассик классик мақсад хайтек ҳар сешта истифода мебаранд се ранг дора ин дар дари лепка ном дора ҳама лепкаи гӯем ғафс лепкаш паҳмай ҳамам ғафса инаяй 1680 сомонай ин дар дари душаган ном дора мандиего бинед байну ё бо резин дора ранги ду шиша метова резинай байнишон наи шишаи толшон ин ё 1550 сомон дари мандиего се свет дора сафед дора зарча дора и хели свет ин дар дари багети нима ном дора багети даруна мегӯянд яда мақсад багетиш дарун дуромадаги ин багет ё айси буромадаги духонага дора сехонага дора се свет 4 свет дора ҳам рангшам ба зебай мақсад ҳам рангшам ранги хушрӯай чӣ мекунаша ҳама светош ҳастай 1250 сомон ҳами дар дорем мо 1050 сомон 1250 сомон 1550 сомон бисёр одамо мегӯянд ки фарқиш дар чия бине ҳам аз ҳисоби вазн мешава ҳам аз ҳисоби дизайнини ҷо мақсад дар яхелиш даруни бад омадаги яхелиш ровн яқати корпусиш ҳамин хотир нархошон ҳар хел мешава ай дизайниш вобаста мекунад ай килои ҳамин чиз качество не ки як чиз меша ҳама дар расиския ин дар ҳамин намуд ҳамин стил не зарчаш сехонага агар хушрӯ аҳамияте диде хеле ду свет мезана не ҷоиш торикча мебиёя баъзан вақт хеле хиёл мекунӣ ки ду рангайда ин сехонагаш аям ҳар се светош ҳастад иам 1250 сомон ана и дарда омадем и дар мақсад фақат корпуси дурунш ҳамин хел ранги тирошидаги борияй и аппарат мекунад чиста дари расискиян ё 1250 сума дорем 1550 сума дорем
ҳамон қадаре ки мақсад ҳамин чиқри ҳамҷаш дарун дуромад ё ки берун биромад нархаш дигар шудан мегирад. мақсад ин дар ҳозир худаш ҳамин даре ки ман нишон додисам 1000 сомон аст. мақсад 1250 сомон камтарак дуромадагиш алепқа кадомиш ки буромадаги 1550 сомон шавуша. яъне дари шона ном дора. ай ҳама рангош ҳаст, ҳама размерош ҳаст. барои хонаҳои заминӣ, барои коттедж, барои мақсад ҳавлию чизо, квартираҳо ҳама намудаш ҳаст. баъд дизайни нав агар дида боша ҳозир хонаҳоя ремонт мекунанд, як параша шона мекунанд. қати любой хел дизайни хона ганда хушрӯи бад мебиёяд. аиам ҳама рангош ҳаста. аиам ҳама рангош ҳаст. сафед, кабудча дорад, сери дорад. мақсад и зарча молочный. аиам ҳама рангош ҳаст. ин аи дар ҳамин даре ки ҳозир нишон додум, ин дизайниш бо дигартар дида дизайн инҷош дигар намуд шуд. я дизайниш дигартар духонага дора, сехонага дора. мақсад 1250 сомон, 1550 сомон. ин аи дар дарои классик агар будоне мақсад ҳозир барои ремонтҳои мақсад королевский двер ном дора. дизайниш дида че хушрӯай, қариб 5-6 намуд дизайн дора. модели хушрӯай, модели базебай ҳам краскаш эмалай. ай ини даро 1250 сомона мешавад, 1750 сомона, 2200 сомона. ё се нарх доранда. мақсад ҳар хела дизайни ки ҳар хела мешавад, нархошам иваз мешавад. бисёр одам ҳамин чиза сарфа намекунад. ягон ёру рафиқш ягон кас хафа меша мегӯяд ай фалон ҷодара ин қадар гирифтим, ай фалон ҷо ин қадар. не ягон кас қимати арзон намефурӯшад. просто бисёри одамо сифати ҳамин чиза качества ҳамин чиза фаҳмида худшон наметавонанд. мақсад ҳамин ҳозир нитока дар тамоми чизое ки ҳаст ҳама чи ҳар сифат дора. мақсад касе да шароит надорад, сифати камтар боли читача, касе масалан шароит дорад бо дарои қимат. ҳамин даро бо мақсад то чени мо фаҳмидагим то дари то 8000 сомона дора. ҳаста фирмое ки 8000 сомона. мо наметавонем гӯем ки не ваё ҳамин чиза не. мақсад ҳар як чи качествои худша дора. не дарам қариб 5-6 моделша дорем. рисункош ҳархела, королевский двер. ин дарам дар коша мақсад мо худмон мекунем. коша обначка папначкаш ҳамаш заводской Россия мегӯяд. а кошаи худшон заводской ҳастанд. мақсад камтар қиматтар меғалтанд. ҳамин чиз дари нав буромадаги 2025. ин 2025 дида ба мобайнаш бо дизайн омадаги краскаи холи эмал не дар мобайн дизайн омадаги ай ҳамун ҳисоб. мақсад ин дар 1350 сомон. 1350 сомон. обналичкаҳои чистани свети худаш дора. дизайни навбуромадаи ёш 5-6 сола пешам будан ҳамин дизайнҳо. гарчанде рисункаҳошон дигар шуд. ин дизайн навай 2025 дизайн. ин дари классикаи қош дора. қош ҳама вақт отдельно мебиёяд. ина дизайни рисункаш ғафсиш қариб 4 сантиметранд. дари оригинал чиста дари российския. мақсад дар нархи оптови дигаре, нархи фурӯш дигаре. мақсад ия нархи оптовиш барое ки одамое ки 10 дона 15 дона зиёд мегиранд дигар нарха, одамое ки 5-6 дона мегиранд дигар нарха. мақсад ия ҳозир мо мақсад ҳамин шабу рӯз 1150 сомон мефурӯшем. ин дари сериш, ҳамин дари классика сериш барои хонаи одамое ки мақсад ягон ҷои деволшон ягон ҷойшон мақсад сери кардагианд ё ҳамин дизайн ягон чизшон савпадат мекунад. ин дара мезанам. мақсад ин дари сериша. ин дари хонара кушод мегирад, хушрӯ мегирад. ин дари зарчаш. мақсад ҳамин чиза дари классика ё нархошон 1150 сомон ё 1150 сомония. ана ин дар ин дида рисункаш чӣ хелия. рисункаш навбуромадая. рисункаш мақсад хушрӯай. ҳама размерошон ҳаста 1150 сомон. ҳама рисункаҳош ҳаст, ҳама размерош ҳаста. ин модели навай. ин аи дари мандиего ном дора. мақсад мандиегои навда. мандиегои пешинааш мақсад чӣ хеле ки нишон додем 2 шиша дошта, ин 1 шиша дора. ва лепкаи ия дида хушрӯи бад буромадаги. мақсад лепкаш 1650 сомон аи.
ана дар 1750 сомон мақсад дари шишагӣ ҳам дора, бешиша ҳам дора. И ранги ҳамия 1750 сомон. ин дар 1350 сомон даре ки дагик багетҳои хона ҳам хеле мешаванд. Я падбагет мақсад неоклассик хонаҳо мезанаша ҳама рангош ҳастад. 1350 сомон багетҳошон буромадагия. Ва багетҳошон ҳастад ки ровния багетҳошон на дуромадагия на буромадагия 1150 сомон. И 1350 сомон. ин дар хеле ки мо дар видеои пеш мақсад гап задем дар бораи рисункаш. ин дар мақсад 1550 сомон. ҳар се све дора, багет дуромадагия, лепкаҳош буромадагия. ана дар 1400 сомон барои неоклассик, барои хонаҳое ки краска доранд, абои хушрӯви бад мебиёд ба падлепкашон, ба дизайни мақсад хонашон хушрӯви бад аст. ана дарам 1550 сомон, иш 1400 сомон. Иш 1550 сомон. Ям бо лепкош камтар дизайнш дигартар ай, бо ям буромадагӣ ай. Ям се ранг дора, дари мақсад навбуромада се свет ай. Ба последний дарам гӯё мешавад модели лепкаи навбуромаде ки охирон буромадагӣ намеояд. ана дари мақсад багете ки мо дар бораи багет гап задем ки мақсад дари багет чӣ хешмо фарқ мекунед. нархош яхе ҷуда меги 5000, яхе ҷуда 3000, яхе ҷуда 1700 сом, яхе ҷуда мо ҳеҷ ҳамия нафаҳмидем. диде иам дизайни багет ай. дари багет ном дорад, лекин дуранд дуромадагӣ ай чизош. корпус ида тарафи дуранд дуромадагӣ ай рисункаш. ба ҳамон хотир мақсад и дарое ки чӣ қадар ам чишон агар кам дуранд дуромада бошанд арзон мешаванд. ин дар мақсад 1350 сомон ай. диде багетош ровния қариб ба чизаш дизайни худаш. И значит 1350 сомон ай. ин дарам мақсад 1550 сомон. се катакча дора. и дар камтарак аз и фарқият мекунад, барое ки аи уже дарунтар зиёдтар дуромадагӣ 1350 сомон чизош ай. Чӣ мегам? багете ки набуромадагӣ ровния бай. дар ҳам духонагаш аст, ҳам сехонагаш аст. ин дар 1450 сомон хайтек. хайтекҳое ки мақсад дизайнерскиянд, ку барои одамое ки дизайнери хонаро ремонт кардаганд, барои ҳамаое. ана дар 1750 сомон сехонага, багетиш чиқир дуромадагия, рисункашам ба зеба барои дизайнерски нав. и дароя агар одамое ки зада бошанд медонанд чӣ қадар хушрӯви бад мешинад. барои хайтекҳои навам, барои неоклассика бисёри одамҳо истифода мебаранд. барои хонаҳои хайтек, одамое ки любители дизайнерскиянд ё ки ба дизайн хонаҳошонро ремонт мекунанд, айнаи дар он мезананд. барои кафеу ресторанҳо мақсад хонаҳои чӣ мегӯянд корхонау чизо мақсад ё дарои хушрӯ мебиёнд. ин даро ҳамашон нархошон қариб як 1450 сомонианд. ин шишадораш аст, мақсад хатхаташ, краскаш ҳамаш қариб яхе МДФ қати мешавад, ҳамаш яхе мақсад краска қатианд. ин дар мақсад ин дизайнераш ин намуда. дар масъалаи нарху сифаташ ҳама ҳами тараф дар истодагӣ ҳозир ман нишон додисам, ҳамаш 1450 сомонианд. ҳамашон яхе стиланд, барои яхе стиланд, лекин ҳар намудан худшонда. ин дар дари хайтек ном дора. ё хайтекҳо мақсад бисёри одамҳо дар Тоҷикистон медонанд ки уже чандин сол шуд, таи як 6-7 соли охир мақсад одамҳо хеле ҳамин чиз харидорӣ карданд. ё дарои хайтек ном дорад. якум сорта пӯсти ҳамиё шипона, яъне ки абои нестайда, ай шипон кардаган ҳамин хайтекҳо якум сорта. ё нархи ҳамин шаву рӯзаш 730 сомон. бисёри одамҳо дар бораи ҳамин маълумот надоранд. дар бораи хайтек савол мекунанд ки чӣ ба хайтек мақсад дар баъзан ҷоҳо 550 сум, дар як ҷо 680 сум, 750 сум, 950 сум. барое ки дар бораи хайтек ҳеҷ кас маълумот надонад. хайтек чӣ хеле мешавад, чӣ ба дар баъзан ҷоҳо ихе нархе, дар баъзан ҷоҳо ихе нархе. гӯш кинед, ки ман шуморо мегӯям. хайтек ду сифат дора, якумсор дора, дуюмсор дора. якумсорташ ҳамин пӯсти ҳамин чизаш ай пӯсти дарахт мешавад, яъне ки ай шипон мешавад, дуюмаш абой мешавад.
ҳамаи дар якум сорташ 730 сомон ай. мақсад одамое ки масалан 5-6 та мегӯянд 730 сомон метиҳем. дар инҷа аз сабабе ки магазин мо ҷо надорем бисёр моделоша баровардагӣ нестем. бисёри моделош мақсад ҳаста бо дигар дизайнош хайтекои мақсад хадавоиоша мо мондагем дизайни базебош менамудоянд мақсад ин сериша ами ҳама светош аст. аи ҳама светош аст. анаи дождик ном дора. аиам ҳама намудаш ҳаста. бине бародаро барои чӣ ҳама вақт мо дар видео мекунем як гапа мегем. бародаро кадом дария ки мо нарх кардем вай нархи ҳамин шабу рӯзая. шумо медонед ки рубли русӣ мехезад мешинад нархҳо алиш мешавад дар тамоми ҷо. ба ҳамон хотир бисёр одам баъзан видеоҳои пешинаи мо 4 сол пеш тамошо кардагианд 5 сол пеш тамошо кардагианд ҳозир занг мезананд мегӯянд ки фалон дара фалон нарх мақсад гуфта буде. мегӯем таи ҳамон видео як бор дуро бибинед видео 4 сол 5 сол пеша. ин модели навша иам нео хайтека вай гол дора мақсад хати гол дора 1450 сомон дизайнерский навай барои дизайнерӣ гуфтем. ай ҳама дари хадавои гӯем ай ҳама дари одамо вақте ки чӯби тоза мехоҳанд барои хонаи худшон бигиранд дарои чӯби тоза инам ё мешаванд бародар як 6-7 модел мешаванд. бинед ё чӯби тоза беларускиам ия любителиш бисёри бадай 1550 сомон зиёда аз 7 намуд мешаванд рангошон дизайнерошон мақсад ин ду намуд я намуд дизайнера нами чоркинҷаи ужеи мақсад ё лакировниям не чоркинҷаша ин дизайнери навша ё мақсад дизайнери пешина будан ин ду намуд дизайнери нава бояд дизайнери дига дорем мақсад аз ҳисоби ҷона будан мақсад нагузоштагием. баъд бародаро бинед мо то ҳамин вақта дар бораи дарои д яъне ки баландишон д гап задем. акин мо ба дарои 220 расидем. бисёр одамо медонед ки хонаҳои ошёнаи баландошонаву чизҳо мекунанд размери хонашонро мехоҳанд ки потолоки чӣ қадар баланд бошад барои хона ҳам калон омадан ҳам ба зеб омадан. аз ҳамин лиҳоз мо ба дарои 220 мақсад бинед дарои 220 инчун лепкаи гол доранд шонадор 1900 сомон. ҳамин модели шонадор шишадораш иам чӣ қадар ба зеби бад мебиям. масалан одамое ки додагианд агарчи боша суратҳоша равон мекунем биёд дар хонаҳо хушрӯ мебиям 2200 сомон шишадор дари 220 размерошон 60 ба 220 70 ба 220 80 ба 220 ҳама ҳамиё ана дар 1800 сомон 220ш ду хонага резинаки ду резиная ду хонага мақсад дари мандиево ном дора свет шадиде ки свет необычный мақсад ана дари лепкадор лепкаша диде чанд ка буромадага дизайнерскишам хеле дар ду хонага хоначаи поёниш майдатар шавиша бо ҳастай хоначаи поёниш бо калонтар ай хоначаи болош калонтар хеле шир нест ҳамин майдаш дизайнерския лепкадори лепкаш чанд қадар дида буромадага ё дар 1850 сомон нархи ҳамин шабу рӯза 220ш 60 ба 220 70 ба 220 80 ба 220 найдар дар 1700 сомон шонадор дари 220 хонаоша дида чанд калона хонаош калона ба чизиш ровния ба корпусиш ровния қариб дизайнерскиш дари 60 ба 220 70 ба 220 80 ба 220 барои хонаҳои баландошона ки одамое ки мехоҳанд дарои хонашон чӣ қадар баланд бошад. дари карбонай дарани оинадор ина бо патроудар вай дора мақсад 10 та калид дора ғафсишам бинед ғафсиш қариб як ваҷаба ду резин айҷа як резин айҷа қариб 3 резин дора дарои расистка болош мдф дари ба зеби хушрӯ ҷаш як шиша дора 5500 сомон. ин дари 3D ном дора дари 3D дарунаш ойна дора иам ойнаш противоударния дизайнерский дизайнаш 10 та калид бо ғайр аз зашокаи мобайн 10 та калид дора маҳкамшавишон ғафсишон бисёр одамо медонанд ки ин даро олиҷанобан то ҳозира гуфти гапа мо аи дарои качествен дида дидагӣ нестем зуд мо дидагӣ нестем нархш 5500 ана ин дарам нархш 5500 дизайнерский шаде аз анаи намуд се нарх дорем мо дорем мақсад 3500 сима
4,500, 5,500. Ҳама қади талшина шадида дига намудае инаи ду резин қафош қати се резин и ойнадору бе ойнадора ба 10 та калид беғарз аз ашокаи дарун می‌دارم در این مدل نمود این نمود کدوم مثلا زروش هم مثل 5,500 شه دو مدل دیگه داریم با ارزان تره می‌دارم در این شو بازه با سویچنی ابیچنی چخیلی که ما درباره دروی خیطی گپ زدیم بسیار آدم می‌خواد که در درونش که در بیرونش یخن باشه این درونش قسم درونی دار 10 تا کلید داره زشوکای موبایل داره دیزاین است که نو آمده در این غوث رسی قریب یک وجه پخمشون در این اوهانی ارگینال فیلمایی مقصد گرافیکس این در برای خانه‌های نو مقصد برای هم خانه‌های زمینی هم کوارتیر و هم همین درایی که من نشون دادم 86 با 25 96 با 25 120 با 25 همه در خدوای گویم همه در بازه در شو دیزاین چوردین پانتره در نوش این گرد موار نام داره 10 تا کلید داره مقصد زشوکه موبایل داره با بالوش بیرونش هم مطفیق شوه بیرونش مطفیق شوه برای حوالی و چیزو بهترین داره مقصد 2500 سومون نه دارم 2500 سومون همین در سرخش ریسونکای درونش سفیدی یارکیای سفیدی یالفراست میکرده که مقصد در خشرو 10 تا کلید داره زشوکای موبایل داره دینی مزار در این رسیسکی این نمودش در اینکه گرد موار نشان دادم با درونش سفیدش کتکچه‌های سفید بسیار آدم میدونه که چه کتکچه سفید خانه از طرف درون چه بازک میکنه کتکچه‌های سفیدی همین در هم سیاهش هست هم سفیدش هست دینی هزار سومون 10 تا کلید داره مثلا محکم شویش هم ده چیستا در این رسیسکی یعنی در سرخش درونش سیاه با این هم در این بازه باید در خشروه در رسیسکی رزمیراشون 86 با 25 96 با 25 چی در این آهنی که نشون دادم می رزمیره 10 تا کلید دارم زشوکای موبایل دارم این هم در این بازه باید انا در طورش автомобиль نیکراست که کبوچه ای یه دیده رنگش چه سرخچه این هم رنگش خشروی بده این با کبوچه شه این رنگ کبوچه автомобиль نیکراست کبوره 10 تا کلید داره موبایل اویناش نمیشکستگی противоударный اوینا داره ای همه رزمیروش هست برای حوالی باشه برای سکسه باشه برای همه نمودش داریم 86 با 25 96 با 25 رزمیروش میشه انا برادرها دیزاینش نو دیزاین نو برآمدگی یا ایدارای اوهانی نو برآمدگی دیده слишком دیزاینش شوتره این قسم درونی در سفیدی слишком яркие برای میدونه که بسیار آدم برای درونی خونه این همین رنگ میشود ماتوی سفید این درو مقصد نرخ همین شب و روزش 2700 سومون 4 نمود دارم این قسمی درونش رنگ سفید ماتوی 10 تا کلید 10 تا کلید زشوکای موبایل محکم شویش بیا رنگ در این مرسدس محکم میشه این کریشنی با دیزاینش با دیگر طرحیه این درونش هر چون همین مدلی که نشون دادم 2700 سومون انا در اوینادارش هم در مقصد یک پرتو در میای 10 تا کلید داره زشوکای موبایل داره ماتوی سیاه 86 با 25 96 با 25 این ریسون کوشون در медни антик ном дора медни антик слишком любителиш бисёра идара беҳад идара дӯст медорам дамо аз ҳисоби рангаш ва хатои дизайнерскӣ доштагиш 10 та калид дора ручкаи серебряни дора зашока аз тарафи дарун ин қисми дарунаи дар рисункаш слишком бад дари базебай ҳам дари хишрувай любителош бисёри бадани дарам и дар 2800 сомон нархи ҳамешаву рӯзаш ҳами иам ини дарам мисли ҳами дара матвишай и краскаи автомобилия и матвия ҳами 4 та хат дора 10 та калид дора ини қисми дарунаш сафед бо ҳамия сериш ҳастай
این دو سوید داره. سرش هم قطعی لباس پرده، عبای قطعی همه چیزا شوربت بازدید میبره خونه. نه ماتری سیاش. نه در اخی بسیاریو داداری آشنای چند سالش ای در راسیسکیه. مقصد سالهای آخر ما دیدیم که بسیار نمود همین دیزاین تاجیکی و مثلا ازبکی و خیلی همه نمود شبرا وردن ای در راسیسکیه. قسمی دروناش مقصد چیزای اینها قسمی دروناش سه چهار رنگ داره ای سه چهار رنگ این بینوش یا نержавика یا زنگ نمیزنه بسیار روزی که کدیسی مقصد میکنه و چکت میکنه نержавика هیچ چیز داری رسیست که این هم همین دیزاین داری رسیست که بیرونش автомобильный краска нержавик داره 10 تا کلید دستایی نیکل داره این قسمی درونش 2800 сомон ана дар 2900 сом ойнадор шай ҳами аи 100 сомон разница кард 2900 сомон дар ойнадор ина ойнаш патиодар меяд 10 та калид дорад қисми берунаш автомобилни краска глазокшаи тарафа ина дизайнери қафо ина дари молдинг ном дора дари ки нав буромадага бисёр این چیزا میدونه که در نو برآمدگی رسوم‌های یک خط سیاه داره قلف دست‌های ماتری سیاه داره 10 تا کلید محکم شویش رنگ دری میسیز محکم شد به آواز یک خط سیاهش این دستاش این کلیداش 4500 сомон داری چیستا رسیسکی انا داری اصلی مدلی از فیلم مو مقصد به حد یک کلیداش بسیارم نکی حسابی که دیگر رنگاش چی قدر نیست نامداگه همون حساب ما چی میکنیم رنگ سیاهش چقدر بازیبه به حد مقصد مخلصش بسیاره کلینتوش بسیاره سیاه و کابوتش نیست همون حساب ادامه فقط سرخش مونداگه نه قسمی درمش 7500 сомон دو دانه در مونداگه مقصد به حد داری وزبینه داری 10 تا کلید داره زشوقه درون داره چیست داری رسیسکی 7500 сомон ин дари модели наваи ҳам дизайнери нава фирмаи графлюкс ҳоиш мекунем 10 та калид дорад дизайнери оинаша дизайнериша бинем рисунка тарафи дан оинаи яканима дорад 10 та калид зашока шиданашам аҳамият додисе ки ин тараф чиқадаро маҳкам нест 5500 сомон این در 4500 сомон 10 تا کلید داره دریویانی هم این از طرف درونش ببینید شه این قسمی درونای در 4500 сомон در راسیسکی کانسپت من داره در слишком базовый шоу این در نوع обналичкош айс назадаген обналичкош пачка истодаген در слишком бад базебе модели навай ҳам 10 та калид дора зашока дора тарзи маҳкамшавиш ду намуд рисунка дора ҳаста ҳами рисункаи иҷаш сиёҳ меса иҷаш сери мешавад бо ҳаста мақсад ҳами дар ё ду намуд мешаванд 4500 сомон 10 та калид доранд зашока доранд дизайнери обналичкои сиёҳ доранд ана дари фениксдон дора 10 та калид дора мақсад дари базеби шува аз қисми дармеш маҳкамавази این در کربن 5500 сомон این در 4500 сомон اگر نقشه نگفته باشیم این در کربن میای کربنش ما میدونید چه خیلی از بینید کربن توزه در 5.5 сомон размерش 86 ба 2.5 96 ба 2.5 انا این در است میکنیم این درو баландиошон 1.20 ба 2.5 1.30 ба 2.20 1.30 ба 2.40 дора се чор размер дора ҳозир фақат аҳами 2.20-шон монда қати обналичкашон 2.30 мешав фаҳмиёшон 1.30 ҳам 1.20 иша 1.30 ваеш ҳар душ 17000 сомонӣ барои катеҷа миёб шумо медонед ки дар чиста расе қариб як ваҷаҳу ғавси дора аз тарафи дарунаш сафед ҳар душ 17000 сомонӣ 2.20 қати обналичкашон қариб 2.30 мешаванд ё дарои базеби расискиам ё барои катеҷ
ва хунавии мақсад чиям. дари табак ном дора. дар он шадиде чӣ базеба любой абой, любой хел свет, любой хел дизайни хона, любой чиқати мезеба. Свети базеба мақсад 2800 сомон. баъд ани дар он моделҳои навам ҳар сеш ина дизайнершона бине шонадоре ки дарое ки будан бисёр дам дар тарафи дурун шонадор мезана дизайни ҳавай дари берунашам ҳамихе мезана 10 та калид дора ва шокаи мобайн аз он маҳкам меша 3500 сомон. 3500 сомон. яъне дар дизайнша тамошо ки чӣ хеле дар дизайнш бо дигартар у дар дигар ба дизайнераш дизайни вай ҳам кунем ё ҳар сешон як моделам фақат рангошон дигар мешавад. не дари сирхчаш дизайнери дар он шонадора ранги коричневӣ 10 та калид дорад ва шокаи мобайн дорад. дари базеба ё автомобильная ҳарбич краскаш анаиш матвия краскаш иам дизайнериш аст нишонте дизайнери қисми дарунаш қисми берунаш 10 та калид дастаи даруш хати шонаи сабз сафед и беруниш краскаш матвия ҳар се ҳами дар он 3500 сомон. дари ғавсиш мақсад назар ба бо ғавстара ай уже кам мондага ай мақсад 1 миллион мондага ё мақсад даро 4200 сомонӣ будан ям нархи ҳавои 3500 калагонашона ғавсишо мақсад камта назар ба бо ғавстара автомобилни краска дизайнериша ки дидашон чӣ мекунем туна номерои мо бигире 901 31 30 боз як бор дига такрор мекунам 901 31 30 ба мо ба дар тамос бошед. ватсап, инстаграм, телеграм ҳама чиз ҳаст. метавонед ба мо мақсад дар тамос бошед.